меҳмонхонаи тоҷпаласи шаҳри душанбе. дар ин ҷо ҳайати мунтахаби ҷавонони тоҷикистон оид ба футбол муаққатан истиқомат мекунад ва барои як суҳбати вежаро анҷом додан бо аҳлиддин турдиев оид ба омодагии мунтахаби тоҷикистон барои бозиҳои ниҳоӣ ба ин ҷо ҳайати эҷодии телевизиони варзиш ташриф овардаем. дар пеш албатта бозиҳои хеле ҳам зарурӣ истоданд. Хуб, чӣ гуна омодагӣ дорем ба ин бозиҳо? бале, салому алайкум. саволи хуб додед. омодагӣ мо аз 2 сентябр оғоз кардем, сар кардем тамринҳоро ва дар як рӯз дубор тамрин мекардем, ҳам саҳар, ҳам бегоҳ. саҳар бисёртар ба корҳои физикӣ бисёртар аҳамият медодем ва бегоҳ бошад дар майдон бисёртар ба техника ва тактика бисёртар кор мекардем. бисёр хуб. албатта мухлиси тоҷикро ташвишаш он чи ҳаст ки ҳоли ҳозир ин ҳайат аз ҳайати қаблие ки дар конфедератсияи футболи осиё бозӣ карданд чӣ тафовут дорад, чӣ фарқияте ҳаст? ҳайат комил шудааст? бале, ӯ бачаҳое ки берун аз давлат дар хориҷа бозӣ мекарданд омадан. як нафари дига рӯзи 16 мебиёд, ин хусрав тоиров аст ки дар қазоқистон дар дастаи атирао бозӣ мекунад, дар бозии дуюм ҳозир мешавад. дига бачаҳо омадан. киҳо омадан? меҳрубон каримов ва салимшоҳ кабиров аз дастаи динамо автои молдавия ва инчунин абдулфаттоҳ худоидозода аз дастаи динамо брести беларусь, алиҷони айнӣ аз дастаи краснодар россия ва ҳамадонӣ ки дар испания дар яке аз дастаҳо бозӣ мекунад, ваям ҳаминҷо аст. салам ашурмамадов ки дар россия аст, ваям омадан бачаҳо ҳозир омода ҳастанд, тайёрии хуб дида истодаем ва бачаҳо тайёр ҳастанд ки як бозии хуб нишон диҳанд. усулан ҳамин устухонбандии мунтахаб агар аз як даста ташкил меёбад, ин барои сармураббӣ хуб аст ё бад? аслан чӣ медиҳад, чӣ ҷамъ дораду чӣ тарҳ ба қавле? ҳам хубиш ҳам аст, ҳам бадиш ҳам аст. хубиш дар куҷо аст? хубиш дар он аст ки ӯ бачаҳое ки дар як ҷо машқ мекунанд, якдигар фаҳмишон баландтар мешавад. лекин бачаҳое ки аз дигар дастҳо мебиёнд, мисол аз хориҷи кишвар, онҳо таҷрибашон бо дигар аст, нигоҳи футболшон бо дигар аст. барои дар ин ҷо ҳам гуфтивае ки ҳам хубиш аст, ҳам бадӣ. аслан ҳамон бачаҳое ки аллакай омадан, чун дар машқҳо сатҳашон фарқ мекунад? не, фарқ намекунад, лекин ҳамун нигоҳи футболшон дигар шудагия. бачаҳое ки берун аст. муносибаташон ба футбол? бале, муносибатшон ба футбол аз кадом лиҳоз фарқ мекунад? аз ҳама ниҳоз, аз ҳама ниҳоз. чихе ба тамринҳо чихе тайёрӣ мебинанд, берун аз тамринҳо дар меҳмонхона, дар ошхона, рафти гапзанишон дигар мешавад. яъне ба қавле ки комилтар шуданд? бале, бале. дар як рӯз чанд маротиб гуфтед машқ мекунед? дар як рӯз мо 2 маротиба машқ мекунем, ҳам субҳ, ҳам бегоҳ. субҳ бисёртар корҳои физикӣ анҷом медиҳем ва бегоҳӣ бошад дар майдон дар бозӣ ӯ ҳолатҳое ки мешавад мо бисёр ба ҳамин корҳо аҳамият медиҳем. чихеле ки шумо шоҳид ҳастед, дар мусобиқаи кафу мо камтар натиҷаи хуб нишон дода натонистем, барое ки мо дар хати мудофиа камтар заиф бозӣ кардем ва мо дар тамринҳо ҳозир ба ҳамин кор бисёр аҳамияти калон дода истодаем. хуб, ҳарифонро медонед? бале, ҳарифон
ҳарифоне ки ҳастанд ки бисёр пурқувват ҳастанд. давлати Лубнон чӣ ки мо медонем дастаи мунтақаби онҳо дар бозиҳои ниҳоӣ ки ба ҷоми ҷаҳон дар он ҷо бозӣ карданд барои ҳар як дастаро аз тими ҳамун тиме ки ҳаст асосӣ аз ҳамон баҳо дода мешавад. албатта барои аввал тими Лубнон бисёр тими хуб аст, тими пурқувват аст. ҳамчунин дастаҳои Сингапур ва Камбоҷа бисёр тимҳои хуб ҳастанд. аз нигоҳи футболшон бозии хуб нишон медиҳанд. мо дастрас намудем бозиҳои онҳоро, бо бачаҳо шида тамошо кардем, ҳаллу фасл кардем бозиҳои онҳоро ва бачаҳо омода ҳастанд ва чӣ ки мегӯям мо ҳар як ҳарифро иззату ҳурмат мекунем, лекин ҳаракат мекунем ки бозии хуб нишон диҳем ва натиҷаи хуб ба даст биёрем. шумо гуфтед ки ҳарифонро албатта месанҷем. ин таҷрибаи хуб аст. албатта дар ҳама дастаҳо ҳам дар мунтахабҳо ҳам дар дастаҳои алоҳида ҳарифон санҷида мешаванд. хуб як бо ҳайати ситоди мураббиён алоҳида месанҷен бозиҳоро ё ин ки бо кулли бозингарон бо ҳайати мунтахаб дар якҷоягӣ? мо аввал бо мураббиҳо худмон мешинем. аввал ҳар як бозии ҳарифро аввал нигоҳ мекунем, ҳаллу фасл мекунем, ҳамун чизе ки ба мо даркор аст мо тайёр мекунем ва ба даста ин чизро бурда мерасонем ва дастаро сарҷамъ карда ба онҳо нишон медиҳем ки ҳариф чӣ намуд бозӣ мекунад, чӣ тактика қади бозӣ мекунад. барои шишта бо даста баъд якҷоя ҳаллу фасл мекунем. ба ҳар сурат ҳамаи мавқеъҳои мо ҳоли ҳозир комил ҳастанд ё ки дар кадом мавқеъ ба қавли варианти бе намерасад? ҳозир ҳама мавқеое ки мо камтар як проблема дошт, мо ҳаракат кардем ин мавқеъҳоро ҳозир пурқувваттар намоем. ина бачаҳое ки мо гуфтем, бачаҳо ҳозир шуданд, дар ҳамин ҷо ҳастанд. бисёр ба онҳо як умед дорем ки ба мо як ёрдам метиҳанд ва ба ҷоми Осиё роҳат мегирем. хатти дарвоза дар бозиҳои Конфедератсияи футболи Осиё бисёр нигароникунанда буд. ҳоли ҳозир чӣ гуна аст? бале ҳозир мо се дарвозабон дорем, лекин мо аз ба чӣ нигоҳ мекунем? барое ки ҳар як дарвозабона аз рӯи бозиш бояд мо шиносем. бояд дарвозабон фақат дар бозӣ бояд бошад. ӯ дарвозабоне ки мо дар тим дорем бояд ҳамвақт дар он дастае ки вай баромад мекунад бояд дар он ҷо бояд ҳамвақт бозӣ кунад. барои вай ин се дарвозабоне ки ҳозир мо дар даста дорем онҳо таҷрибаи бозӣ доранд. барои мо аз онҳо умеди калон дорем. ҳоли ҳозир ҳамагӣ чанд нафар легионер аст? 7 нафар агар хато накунам. 7 нафар легионер аст. хуб боқимонда ҳайати мунтахаб аслан устухонбарниш аз Динамо аст? бале аз Динамои Душанбе ва аз тимҳои Лигаи Олия ҳам аст бачаҳо ҳастанд. аз дастаи Сарафшан 2 нафар аст. 2 нафар аз дастаи Сарафшан, аз дарвозабон аз дастаи Хуҷанд аст. бале дигар бачаҳо аз дастаи Динамо ҳастанд. он шароите ки мунтахаб талаб мекунад, яъне шумо талаб мекунед, ин шароит фароҳам оварда шудааст? манзури ман ин ки шароити будубош ҳам дар меҳмонхона фикр мекунам ки дар ин ҷо шароит комилтар аст. албатта хӯрдани ғизо ҳам хеле чизи зарурӣ аст дар замони омодагӣ, дар раванди омодагиҳо ва албатта маконе ки машқ дар он ҷо баргузор мешавад ва шароити машқ ҳама чиз мерасад. бале якумш ки ташаккури зиёд ба роҳбарияти федератсион ки ба мо ҳамин шароитҳоро муҳайё намуданд барои тайёрӣ дидан ва ҳама шароитҳо хуб ҳастанд. ягон камбудӣ нест, чӣ аз ниёзи тамрин, чӣ аз ниёзи хурду хӯрок, ҷои хоб, ҳамаш хуб аст. хуб бо ҳар мунтахаб бо ҳар ҳариф албатта бо нигоҳи алоҳида ва тактикаву стратегияи алоҳида бозӣ кардан зарур аст. шумо аллакай фикр мекунам ки ин чизо омӯхтед ки бо Лубнон чӣ гуна бозиро роҳандозӣ кунед, бо Сингапуру бо Камбоҷа, дуруст аст? бале мо ҳар як ҳарифро чӣ ки гуфтем ҳаллу фасл мекунем, нигоҳ мекунем кадом тактика қади бозӣ мекунад, кадом хатуш пурқувват аст, кадом хатуш камтар заифтар аст. мо ҳамавақт мешинем бо аввал чӣ ки мо гуфтем бо устодон мешинем
то 2 соат 3 соат то 4 соата мешинем тамошо мекунем ҳар як коре ки ҳариф дар майдон мекунад мо бояд донем бале чӣ дар дифоъ чӣ хел бозӣ мекунанд чӣ хел дар ҳамла бозӣ мекунанд сурати бозишон чӣ хел аст техникаи тӯбдоришон чӣ хел аст барои мо аҳамияти калон метиҳем ва ин чизҳоро ба бачаҳо мо мерасонем чӣ хеле ки мо гуфтем бо бачаҳои штамма чизое ки мо дидем ҳаллу фасл кард бачаҳо да мефаҳмонем ки ҳариф чӣ хел дар дифоъ бозӣ мекунад чӣ хел дар ҳамла бозӣ мекунад тӯбқапишон чӣ хел аст дар майдон чанд фоиз тӯбқапишон хуб аст ё заиф аст ё хуб аст мо ҳама ин чизҳоро ба бачаҳо албатта мефаҳмонем барое ки ин мусобиқае ки ҳозир аз пеш барпо мешавад барои мо хеле муҳим аст барои мо бояд ягон камбутиро мо бояд надошта бошем бояд тими мо бояд ҳам хеле омода бошад ки ҳамин вазифае ки дар пеши мо мондагия мо бояд ин вазифаро иҷро намоем яъне вазифа аз гурӯҳ баромадан аст бале хуб бибинед ки дар бештари маврид дарёфти иттилоъ аз ин ё он даста ё ин ё он мунтахаб мушкилтар аст барои шумо мушкил набуд масалан барои дар бораи масалан лубнону фарз кардем камбоҷаву сингапур иттилоъи комил ёфтан маҳз аз ҳайати ана ҳамин мунтахабашон не мушкил нест ҳозир замони асри 21 интернет ҳама ҷо бозиҳо масалан аз барои ҳайати дастаҳои туркманистон ё мунтахаби туркманистон иттилоъ ёфтан бисёр мушкил аст мумкин хеле давлатҳо бошад мумкин лекин мо давлатҳое ки ҳозир мо бо онҳо бозӣ мекунем мо аз интернет ҳама бозии онҳоро дарёфт намудем ва нигоҳ кардем ҳамаша дидем куҷои бозияшон қавият дорад ва куҷои бозияшон заъфият ба андешаи шумо дастаи лубнон бисёр дастаи хуб аст дастае ки метавонем гӯем ки ягон камбутӣ ҳам надорад барое ки ҳам ҳаракати бозишон ҳам сурати бозишон ҳам тӯбқапишон дар майдон аз тарафи тактика техникашон бисёр баланд ҳастанд ва инчунин ҳам дастаи сингапур мо чӣ хеле ки шумо медонед якум бозӣ бо дастаи сингапур аст барои мо бисёр и дастаро нигоҳ кардем дидем бозишона бисёр ҳамо тӯбқапишон бисёр хуб аст яъне контроли тӯб дар майдон контроли тӯбшон бисёр хуб аст ва аз дифоъ ба ҳамла хеле хуб ҳаракат мекунанд бо сурати баланд ва ин чизҳоро мо ба бачаҳо нишон метиҳем камбоҷа барое ки камбоҷа мо аввал мегуфтем камбоҷа як давлатое ки давлатҳои сеюми руш кардаастанд писанд намекардем ё вай лекин мо ҳозир бозишона дидем хело дастаи пурқувват шудааст ва мураббишам аз ҷопон аст барои вай чӣ хеле ки мо медонем устодои ҷопон бисёр бозии dastavî nişon metiyand, surati baland boyad boshad. Барои мо ҳамин дастарам тамошо кардем. Дастаи Камбоҷа ҳам дастаи пурқувват аст. Ҳаракати хуб доранд дар майдон аз тарафи тӯбқапишон, ҳаракати бисёр ва вақте ки тӯбро аз даст метиҳанд, дар ҳаво ҳаракат мекунанд ки тӯбро ба даст биёранд. Барои мо бисёр тамошо кардем бозии онҳоро. Ин тимое ки ҳастанд, тимои хуб ҳастанд. Барои мо бояд ҳамин ҳарифҳои ки қати мо ҳозир бозӣ мекунанд, мо бояд аз худ боло бояд бибарем. Бисёр хуб. Ман ба ростӣ тими Лубнонро на чандон зиёд медонам, аммо нисбати Сингапур ва Камбоҷа гуфтан мумкин аст ки онҳо аз футболи тезсуръат кор мегиранд. Мо ба ҳамин чиз омода ҳастем? Бале, мо дар тамринҳо ҳам бо ҳамун тактикаю ба ҳамун усулҳои бозӣ тамринҳоро гузарондем ки дар ҳамун тамрин бояд сурати ҳамун тамринам бояд баланд бошад. Барое ки вақте ки мо дар тамрин 100% ҳамун сурату технику тактикаро агар мо дар сурати баланд қати иҷро кунем, агар дар бозӣ ҳам мо ҳамун корро кара метавонем. Барои мо ҳамин чизҳоро дар тамрин чӣ дар дифоъ, чӣ дар ҳамла, чӣ зидди ҳамла, ҳамаша мо дар тамринҳо ба бачаҳо нишон додем ки мо бояд ҳамвақт дар бозӣ бояд чӣ қадр сурати бозии мо бояд чӣ қадр баланд бояд бошад. Барои бачаҳо дар тамринҳо бисёр хуб тамрин карданд. У гуфтое ки мо мегуфтем, бачаҳо ҳаракат мекарданд, иҷро намоянд ва бозиҳо худаш нишон метиҳад. Фикр мекунам ки барои як бозии босуръатро нишон додан ё ки ҳарифро ин гуна истиқбол гирифтан бо як
бозии хеле ҳам босуръат. албатта аз лиҳози физикӣ бачаҳо бояд омода бошанд. ҳоли ҳозир ҳолати физикии бачаҳо чӣ хел аст? чӣ хеле ки ман ба шумо гуфтам, аз 2 сентябр мо ба меҳмонхонаи Тоҷ Палас ҳозир шудем, бачаҳо ҳам омаданд ва ҳам тамринҳое ки мо субҳ мекардем бисёртар кори суратӣ ва физикӣ буд. ҳаракат мекардам, бачаҳо мефаҳмондем ки чиз дар кор аст, барое ки бозида ёрдам мекунанд. вақте агар даста аз тарафи физикӣ ҳам сурату ҳам физика агар тайёр бошад, ин даста 90 дақиқа қувва мекунад бозӣ каранда. барои мо ба бачаҳо фаҳмондем, бачаҳо фаҳмиданд ин чизро ва дар тамринҳо бисёр хуб тамрин карданд. хуб аст ки аввал бо Сингапур бозӣ мекунем, яъне ки бо Лубнон бозӣ мекардем хубтар мебуд ё бо Камбоҷа? яъне ки фарқ надорад. ҳамаш қатъи бозӣ мекунем. ба ҳар сурат бозии аввал аст, эҳсос дигар аст. ба мо фарқ надорад. барои аввал бачаҳо омода ҳастанд. дар насиб Сингапур буда, бо Сингапур сар мекунем. агар имкон медоштед, боз киҳоро бо ҳайат даъват мекардед? касе ки буд ҳамаро даъват кардем. дигар ҳама он захираҳо поён ёфтанд. бале бале бале. аз ҳайати ҷамъовардаатон қаноатмандед? бале бале. гуфтан мумкин буд ки ҳамон нокомиҳое ки дар бозиҳои ҷоми конфедератсияи футболи осиё доштем усулан ба набудани ҳамин бачаҳо рабт дошт? як тараф бале, бачаҳо нарасиданд. буданд ин бачаҳое ки мо дар кафа иштирок кардем, ин бачаҳо ҳама аз ҳамин ҷо будем. 90% ҳама аз дастаи Динамои Душанбе буд. ва камтар мо танқисӣ дар он кашидем ки мо вақте ки бозингарро мехостем алиш намоем, ҷои ҳамо одам надоштем. ман варианти бегуфта ҳамин чиза дар назар доштам ки ҳоли ҳозир масалан дар замони зарурати иваз кардан ҳама ҳаст бачаҳо дар ҳама мавқеъҳо. ҳозир ҳамаш ҳаст, барое ки агар лозим бошад ҳамон захирае ки мо дорем буромада бо хубтару нақстар бозӣ мекунанд. дар конфедератсияи футболи осиё роҳбарияти он клубҳо иҷоза надоданд бачаҳо биёянд ё ин ки худатон даъват накардед? не, мо даъват карда будем, лекин чӣ хеле ки шумо медонед, дар бачаҳое ки омаданд ҳамашон дар Аврупо ҳастанд. ва дар Аврупо ҳаст ки рӯзое ки тақвимҳо дигаранд. бале, ҳамон рӯзое ҳаст ки рӯзои фифа мегӯянд. фақат ҳамон рӯза ҷавоб метиҳанд. барои аввал ҳамин мусобиқаи кафе ки дар Душанбе гузашт, ҳамон рӯзои фифада нағалтид. барои аввал бачаҳоро ҷавоб дода натонистанд, барое ки онҳо ҳам дар он ҷо дар бозиҳо буданд, чемпионатҳои худ дар ҳамон чемпионатҳои худшон иштирок мекарданд, барои аввал ҷавоб надоданд. шумо усулан ҳамин легионерҳое ки бозӣ мекунанд дар хориҷи кишвар, доим онҳо таҳти назорат ҳастанд? фикр мекунам ки бояд таҳти назорати шумо бошанд ки чанд дақиқа дар майдон кӣ бозӣ мекунад, чанд қадар вақти бозӣ дорад. албатта дар тамос ҳам ҳастем бо онҳо, бо роҳбарияти клубҳошон? бале бале, ино мо дар тамос бо ҳамон бозингаро ҳастем. бо онҳо фақат гап мезанем, барое ки мо бо ин бозингаро 4-5 сол аст ки якҷоя ҳастем. ҳамин сол онҳо рафтанд, 5-6таш. мо бисёр хурсанд ҳастем ки онҳо рафтанд. барои футболи тоҷик бисёр хуб аст, барои оянда нағз аст, барои тими миллии мо нағз аст. ки ино дар он ҷо бозӣ карда пага ино як таҷрибаи баланд мегиранд, як шӯрнокишон, рафти бозишон дига мешавад. ин ҳамаш барои фоидаи футбол аст, футболи тоҷик. барои мо умед дорем ки онҳо парчами Тоҷикистонро баланд мебаранд, футболи тоҷикро баланд мебаранд. ҳамашон вақти кофии бозӣ доранд дар дастаҳошон ё ин ки мо назорат мекунем ҳамвақт? чӣ хеле ки мо медонем, хай интернет ҳозир дар ҳама ҷо аст. интернет ҳар як бозии онҳоро бо агар гол зананд дарав дар интернет мепартоянд. сафҳаҳои иҷтимоӣ пайдо мешаванд. бале, барои мо фақат назорат мекунем, бо ҷош меояд ки мо ба онҳо занг безанем, бо насиҳатам мекунем, табрикам мекунем. барои ҳамвақт дар тамос ҳастем, ҳамвақт таи назорати мо ҳастанд. хонаи худӣ, деворҳои худӣ, варзишгоҳи худӣ кӯмак хоҳад кард ба мо? бале, ин мусобиқае ки ҳозир мегузарад, ин мо дар хонаи худ бозӣ дорем. барои мо бояд дили мухлисонро хурсанд гардонем. чӣ хеле ки мо медонед, ин бозии мусобиқаи кафа камтар мухлисонро мо зиқ кардем. ва ё камтар бисёртар аз мо мехостанд, лекин нашуд. мо ҳам мехостем ки дар ин мусобиқаи кафа хуб баромад кунем, лекин
камтар қувва нарасид, камтар аз тарафи тактикӣ камтар хатогии бисёр роҳ додем ва ҳаракат мекунем ки дар ин мусобиқае аз пеш аст мебиёем, ҳаракат мекунем дили мухлисонро хурсанд гардонем ва мухлисон аз майдон бо як хурсандӣ буранд. яъне ғолибият дар гурӯҳ албатта ҷуброни он камбудиҳои кафа аст. бале барои мо ба бачаҳо гап задем, мо гуфтем ки мо дар пеши мухлисон камтар қарздор ҳастем, барои бояд нағз омодагӣ бинем, тайёр шавем, бояд ки ҳамун хатогиҳое ки кардем бояд дигар роҳ натиҳам ба ҳамун хатогиҳо. як суол андаке вазнинтар аст ба ҳар сурат. хуб мабодо он чизе нақшабандӣ кардаем нашавад, албатта худо накунад, аммо ба ҳар сурат хуб ҳаракат мекунем ки ба ҳамин вазъиятҳо нағалтем. ҷавоби хуб бошад ки мо ба ҳамин вазъиятҳо нарафтем. хуб ман фикр мекунам ки дар ин ҷо ба мунтахаб ба шумо ба мо усулан мухлисон кӯмак мекунад, дуруст аст? мухлисон вақте ки дар майдон мухлисонро мебинӣ бояд қувва гирӣ. ба бачаҳо фақат мефаҳмонем ки мухлисон барои шумо бояд қувва бошад. вақте ки шумо бозӣ мекунед, вақте ки дар майдон мухлис аст, шумо бояд як қувва гиред ки барои ҳамин мухлисон бозӣ кардан. ин мухлис як 12-ум бозингар аст, қувва метиҳад. барои вақте ки мо дар хона бозӣ мекунем, иқа мухлис омодагия, мо бояд дили онҳоро хурсанд гардонем. зиёда аз ин мусобиқа барои тоҷикистон сахт зарур аст ва имрӯз албатта умед ба шумо аст, умед ба ҳамон бачаҳое аст ки болои сабзи майдони марказӣ муқобили ҳарифҳои худ мебароянд. дӯстони азиз арҷманд, албатта умедвор ҳастем ки фардо шумо ба бозии мунтахаби тоҷикистон бо Сингапур меоед ва зиёда аз ин ба бозиҳои дигар ҳам ки мунтахаби мо бозӣ мекунад меоед, дастгирӣ мекунад ва мо ҳама якҷоя дар охири ин мусобиқа мақоми аввал касб кардани мунтахаби тоҷикистонро албатта ҷашн мегирем. ва Аҳлиддин Турдиев ҳам барои суҳбаташон изҳори сипосу ташаккур мегӯем ва ба он кас ба бачаҳо ба футболи мо муваффақият орзу мекунем. Аҳлиддин ҷон, муваффақ бошед. албатта мо ҳаракат мекунем ки дили шумо хурсанд гардонем. мо аз шумо ғалабаҳоро интизорем. муваффақ бошед. саломат бошед. раҳмати калом.